салому алайкум бародаро. имрӯз хостам як навор кунем барои касе ки дами павлония дар корай, барои оянда, барои тирамо шинонданда. Кӯчатои мо уже 2 метр шудагианд, ҳамашон 2 метра зиёданд. ана инҷода камтар майдошон 1 метр 1,5 метранд. ино ай стаканчикай ин тараф пашти кӯчатайда ниска срез шудагианд. ҳама хеле най кӯчатоями атход меган, ҳамно инҷа шинондем. инҷода ҳаста 1000 та. мақсади навор бародаро, касе ки ай фархор ҳастанд, шаҳртӯз ҳастанд, хоҷагӣ фермер доранд, мақсад бартер мекунем бародаро. барои 1000 тай, барои 2000 тай чанд қаламчай, стаканчикай, кӯчатаи 2 метра 3 метрай, даже 6 метрай фарқаш нест, метонем бартер кунем. мақсад ай фархоранд ё ай шаҳртӯзанд, касе ки ами дар кор ҳастанд, метонем бартер кунем, ягон чиз тавар дошта бошед. мо дастусан пресси рӯшка, гандум, анохи прессо бошад. мо ба ҷои пресс метонем павлония битем. мақсад нархи павлонияро муайян мекунем, нархи пресса муайян мекунем. алиш бартер бародаро. касе ки дар корай обязательно ами ҳозир ватсап да мемонем, номерои ватсап, номерои телефона метонен алоқа кунен. ин канали мо официальный, касе ки дар корай ана ки ягон проблема намешавад, нашоти ами договор да метонем ин договор кунем. ҳамаш қоидавӣ мешавад бародаро. касе ки дар корай алоқа броем бародаро.